шарофат салимова сокини деҳаи пӯшёни поёни ноҳияи восе даъво дорад ки кормандони милиса ӯро латукуб кардаанд. ба гуфтаи ин зан ӯро 3 рӯз дар шуъбаи корҳои дохилӣ нигоҳ дошта баъди дахолати додситон рӯзи 15 июл раҳояш кардаанд. аммо мақомот шиканҷаи шарофатро рад карданд. ба гуфтаи масъулин шарофат салимоваро дар пайи шикояти як ҳамдияаш даъват карда буданд. шарофат баҳсро бо ҳамсояаш тасдиқ кард ва гуфт ки ҳодиса дар иди рамазон рух додааст ва дар он ҳодиса ӯ ҷабр дида буд. ҷан қатъи ҳамсоя ши дар ҳавли мо қатъи ҳамроҳи фарзандош ҳамакаса мара задам. тиёқ дошт дар дасти ҳамсоя тиёқи чӯи. кай буди ҳодиса? ин ҳодиса иди рамазон. хонаводаи салимовҳо мегӯянд ки милиса дар аввал на шарофат балки бародари ӯро гунаҳкор медонист. ба гуфтаи шарофат як шоҳиди холис баёнот додааст ки бародари ӯ дар ин ҷанг набуд. пас аз 2 моҳ на бародари шарофатро балки худи шарофатро ба милисахона даъват кардаанд. шарофат мегӯяд ки дар даъвати аввал нисбаташ бадрафторӣ шуд. дар даъвати дуввум шарофат ҳамроҳаш пинҳони телефон даровардааст. ба қавли ӯ бо телефон танҳо як ҳадаф дошт: исбот кардани бадрафтории кормандони милиса. шарофат мегӯяд ки пулис телефонашро аз баданаш пайдо кард ва ин ҳолат кормандони пулисро ғазабонӣ намуд. бурдан маранам хеле задан бурдани заданам. баъд ман гуфтам ки шумо чӣ ба мара хел мекунед? баъд мара барои ки якм боре ки мара ҳақорат кардам ман дар танам телефон доштам. ростигам магам ман мегӯм дар танам телефон даровардам ки ё ҳақорат мекардам. шарофат иддао дорад ки 3 рӯз дар боздошт буд ва рӯзи 4-ум ӯро раҳо кардаанд. ман худам барои ҳамин масъала пеши маҷлиси милли маҷлиси намояндагон прокурори генералӣ барои обрӯи худам ки ҳамтариб кардам. ман 4 ҷода интервю додам. дар ҳукумати ноҳияи восе муроҷиати хонаводаи салимовҳоро тасдиқ карданд. ҳоло барои тафтиши ин қазия аз сӯи раиси ноҳия комиссияи махсус таъсис шудааст. раиси ноҳияи восе ҷамшед шарифзода гуфт ин ҳолат зери назари ӯ қарор дорад. мо ҳамин фурсати ба ҳукумат даромадан ҳам накардем. дар ҳамин пеш ман гуфтам ҳамин ҷа дар ман қад шумо гап мезанам мебинам ҳамин хел чора кардам. баъд ман ҳамин ҷа шӯъбаи корҳои дохила да телефон кардам. шӯъбаи корҳои дохила хабар дод ки мисол мо ҳозир ӯра ягон кас ягон таҳмзадагӣ нест то ҳаттора телефон кардем расия ки ҳамин занак дар ҳамҷа мурдае. ҳамин хел хабарам додам. ин бори аввал нест ки занҳо аз шиканҷа шудани худ дар идораҳои пулис шикоят мекунанд. салимова мегӯяд ки ҳангоми шиканҷа танҳо як чизро эҳсос кард. кормандони милиса мехостанд тариқи шиканҷа гуноҳи накардаашро ба гардани ӯ бор кунанд. ҳоло шарофат мегӯяд ки то адолат нисбаташ барқарор нашавад то дастгоҳи президент шикоят хоҳад бурд.